салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. Мадина дар эфирм гуфта будам ки ин группаи бисёри экстремисто ва назариёи террористои запрешшунода Российской Федератсия и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ё мард нестанд ранги Соқов Аюб ки бибурам эфирда гап занам. Ман як эфирда номи зани Иқболи Чумора гирифтам. Айдина то ҳозира угроза фақат. И левакандиш дромадесай. И непонятно. Бо як чумои нави дигаш бо пайдо шидай. И бо ҳамаша мезгарона. Чӣ қадар бесаводам. Мардуми шарифи Тоҷикистон. Чӣ қадар бесаводам. Чӣ қадар дурӯғ меган. Ту хабка, ту ютуб бубро. Ту чико кардеси? Ту пеши миллата ҷавоб гуфтан наметавонӣ. Мегӯм ай номи миллат гап назан. Миллат ай ранг намуди шумо шакало безор аст. Меган ку каждый нация есть говно. Говнои мо шумоем. Ман дина дар эфирам 15,000 гуфтагим, мебахшин 7-8,000. 8,000 и потолок. Ису гӯш кунед хушвак. Дар байни 1 соли 7 моҳ ман ягон марди шуморо надидам. Любой гаптон гуфтам. Любой гаптон гуфтам. Беномусо. Ман любой гаптон гуфтам. Любой гаптон. Даже гуфтамтон ки касе қати шумо дар сари дастахон мешина ай 18 болот барои мара проституткае. Ман намедонам дига шуморо чӣ тон бигӯм. Чӣ ба шумо ба телефон зурем. Бо 3 рӯз дига вақт додем. Ту агар удалид намекунӣ а ютуб имена. Тикток мегам беста. А ютуб хата удалид намекунӣ 3 рӯз вақт. Гуфтам хорошо. Хорошо. Удалид намекунӣ мега. Гуфтам 3 рӯз пас айдистон чизе мия пожалуйста. Як советон метам. Чизи каданиен наген охе. Наген. Кортон анҷом биден. Як совети дига. Вақте ки пеш мо омаданӣ бошен ай 20 нафар зиёд биен. Ай 20 нафар зиёд биен бад может бит ҳам каштаи мар ба шумо биқапем. Муҳаммад Иқболи Чумо. Насиб боша қард накна. Ош суратошуно мебурорам. Мефаҳмӣ ту нафаҳмидӣ. Ман медонам слаби тира. Слаби местаи тира ман медонам далбаё. Хушвак гӯш кун мара Чумо. Бо мегӯмад. Зани тоҷика чақа наша. Ту ябор гуфта будӣ. Ман дига чақа намешам. Ман ба гапам истодам. Яки ту наистоди чурбан. Ту гадо наистодӣ. Дар охири гапам гуфтанӣ ҳастам. Группаи экстремистои 24 назариёи террористои запрешшунода Российской Федератсия и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хушвак мара гӯш кунед. Хушвак. Ман шуморо истифодатон мебарам. Зинда бошед. Мардуми шарифи Ҷумҳурии Тоҷикистон.